Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити наворои муро то охиша тамошо кунед. Хонаи фурӯши дӯстон, квартира, нашод хонаи фурӯшӣ доштагитон дар номерои поёндагӣ зан занен, кӯмак мерасонем. Лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Молодёжный театр. Хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин доми тайёр аст дӯстон. Доми барангиш дигар аст, ана ҳамин доми 21 ошёна. ширкати софсавдо тахфифи якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. Барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем. ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд БЦА, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. Хона дар 13 ошёна қарор дорад. 3 та комната, 2 то санузел, 81 квадрат аст дӯстон. Оз дар омада поли маълумотша медиҳем. Хоб дӯстон, мана пеши домда қарор дорем. 3 ошона магазин аст, парковни ҷои мошин, 2 этаж аст дӯстон. Ҳозир ба даруни бино медароем, ҳамаша нишон медиҳем. Хоб ана роҳ ба падест. Главни дараш дӯстон домофон. 2 то лифята грузовой, гараж легковой. Хона дӯстон ба 13 ошёна баромадем. Тарафи дасти чап хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. евроремонт аст, нав ремонт кардагиам. калидоршам калони хушрӯ аст дӯстон. поло ҳамаш ламинат. Хоб 2 то хона аст дӯстон. 3 дар хона гуфтем, 2 то хона дар ана ҳамин тараф. инҷо якта санузел, шам санузел дӯстон. иш кухня ва дигараш хона аст дӯстон. ҳозир аз ростаки хона дар омада ба навор мегирем. як зал, зали калон аст. гуфтем ки 81 квадрат аст дӯстон. хона балкон дорад. тризош аз тарафи роҳ. чизи чораш ҳамаш дар нархи ки мегем местад. масад курпача ҳам хеле чизоша мегиранд. қолин ҳама батарейка, отоплениё ҳамаш гузарондагиам кор мекунад. хонаи дигариш барҷда ҳамин аст дӯстон. ишам полный ремонтш кардагӣ. телевизор, кондитсионер, 2 то телевизор аст дӯстон, 1 то кондитсионер, 12 кубак, холодильник, стиральная машина, ҳама чӣ дорад. ин хонашам балкон дорад дӯстон. 2 хонае ки гуфтем ки рӯбарӯ, ҳар дуаш балкон, тризош аз тарафи роҳ. ду то санузел гуфтем, якум санузелаш дӯстон ана ливан назадагӣ. кони кафе, раковина, ҳама чизаш мондагӣ. дуюмаш ана ҳамин аст дӯстон. термикс, ҳама чизаш ҳаст.
ростаки гуфтем ки кухня аст. кухни гарнитур, газви пилт ҳамондагӣ ҳамаш шароитиш ҳаст. комнатаи детский аст дӯстон. ремонташ ҳамаш нав. бози мо аз балкон баромада нишон медиҳем тарафи беруна дӯстон. балконаш инҷо дар дура ҷои кондисионер мақсад метавонӣ ягон гардероб ягон чи кунӣ дӯстон. хоби аз тарафи хона балкон аст дӯстон. болотар сирк метавад. аз ин тараф раҳи сутуни кабир мешавад дӯстон. молодёж хоб дӯстон, светошам контрол чанд намуд свет карда мешавад. мебинем полни ҳамашон як пултқати мақсад контрол карда мешавад светоша. хона гуфтем ки қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ, молодёжный театр, доми 21 этажа. хона дар 13 ошёна қарор дорад. 3 комната, 2 санузел. 2 санузел дӯстон. 81 квадрат, 2 телевизор, 1 кондиционер, холодильник, стиральная машина. нархи ин хона дӯстон $68,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. муомила дорад. занг мезанед дӯстон дар номерҳои 909 44 04 44. ватсап ҳаст. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, савдо мекунанд, бо маълумоти пурраи хонаро хушон медиҳанд дӯстон. ҳоб раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна шавед, лайк кунед дӯстон. то навори навбатӣ.